дастури причуда барои дастархони идона. рости дар вақти омода карданаш ба як хатогӣ роҳ додам. тамошо кунед, хоҳед фаҳмид. ба орд равғани маска меандозему хуб якҷоя мекунем. баъдан як истакон шир меандозему маводи ковокунанда. хамирро 10 дақиқа дар яхдон мегузорем истад. баъдан дар пушти лаълии тафдон тунук карда ҳамин гуна сурох мекунему дар тафдон мегузорем. дар ин ҷо бошад кремашро омода месозем. варёнка ва сӯгӯшонкаро хуб лат мезанем, бо ҳамин омода мешавад. шурӯъ мекунем ба крем кардан. ҳамин гуна кремро меандозему тунук мекунем. он сиёҳакое ки дида истодаед аз ҳамон варёнка аст. хатогии ман дар ҳамин аст ки дар қабатҳояш чормағз кардам. шумо накунед, дар ҳамон болояш кифоя аст. бовар кунед ҳамин қадар бомазза аст ки бо чой маззаи дигар дорад ва ба дастархони идонаи шумо зиннати дигар мебахшад. дӯстон, ҳатман обуна шавед.